салом алейкум, хуш омадед ба канали ҳуқуқшинос Ширин Ибронова. мавзӯи имрӯзаи ман дар бораи муҳоҷирон аст ва нафароне ки дар тоҷикистон ҳастанд. Бисёр саволҳо доданд ва айни ҳол аксарияти онҳо дар Русия ҳастанд, патент доранд, патенти онҳо муҳлаташ гузашта истодааст. баъзе онҳо мехоҳанд патент кунанд, баъзеаш мехоҳанд ки яъне савол медиҳанд ки чӣ хел мо квота гирем, ба куҷо муроҷиат кунем ва чӣ гуна квота гирифта мешавад. ман ба саволи ҳамаи шумо анами ҷавоба медиҳам. вақте агар дар Москав бошед, дар Яндекс дароед, дар Яндекс нависед мана многофункциональный миграционный центр город Москвы. ҳамин саҳифаро ки дидед, мана ҳамин саҳифа ки биромад, мана иностранным гражданам дидед. агар ҳамин саҳифа ки дар омадед, ҳамаро аз ин саҳифа мефаҳмед. мана телефони справочный. телефони справочный яъне шумо дар Москав ки бошед, дар хона бошед, марҳамат анами рақам қатъи метавонед ки ҳама чиро фаҳмед. яъне ба воситаи рақам мефаҳмед ки масалан агар шумо гӯед РВП спориданем, мехоҳем ки предварительный запис кунем, ё вид на жительство, ё гражданство, ё масъалаи патент, ё масъалаи квота, ариза споридани квота, ё масъалае ки носитель русского языка, яъне ки донандаи забони русӣ ҳастанд. ҳамин хеле инсонҳое ки аз донистани забони русӣ гражданин шуда истоданд. чандин нафарҳо имтиҳон супориданд, дар асоси анамон шаҳодатнома доданд онҳоро ки забони русиро хуб медонанд ва гражданин русия шуданд бе ягон мушкилӣ. барои ҳамин анами телефон қатъи шумо метавонед ки ҳама чизро аз ҳамин телефон фаҳмед, предварительный запис мекунед. вақте ки запис кардед, дохили анам мақомот идора меравед, аз худи кормандон ҳақиқатро мефаҳмед, ба шумо мефаҳмонанд ва аз пай кори худ мешавед. бе малолам бе парвам шитан лозим нест. кӯшиш кунед ба ҳама мақсад мерасед. ғайри ин ҳаминро ба шумо фаҳмонданиам. мана ҳаминҷа ки иностранный граждан дидеда, ҳамаш наистагӣ дар бораи патент, РВП ҳамаш пура наистагӣ. масалан ман ҳозир мегирам дар бораи РВП мехоҳам фаҳмам. мана РВП медароям. вақте ки дар бораи РВП агар нафарони хоҳе фаҳмидан, мана бинед ҳамин вход 5, вход 4, 3, 6, 1 ҳамин навишта шудааст. ҳамин саҳифа ки дар омадед пура хонед. яъне дар бораи чӣ навишта шудааст? дар бораи предварительный запис кардан, пешакӣ рафтан, ҳуҷҷатҳоро ҷамъ карда бурдан супоридан, дар бораи РВП, вид на жительство, дар бораи мана квота, нафароне ки мехоҳанд квота гиранд. мана ҳамин предварительный запис ҳатман занг зада баъд меравед. бе занг задан намешавад. мана имрӯз 21 декабр дидед предварительный запис. мана бинед нафароне ки запис кардан ба воситаи телефон ё ки рафта онҷо запис кардан. мана ҳозир мана бинед ҳаминҷа запис на подача документов на РВП и вид на жительство. мана числоҳоро дидед. соли 2021 14, 15 январ, 16, 17, мана 29 январ дидед. чӣ хел тез вай намерасад навбат. барои ҳамин чӣ кор кардан дар кор? барвақттар запис кардан дар кор. барвақттар запис кардан дар кор ки мана чӣ қадар навбат дер мерасад. ва подача мана заявление о выделении квота ҳамунам ҳамашам ба запис қатъи мешавад. фаромӯш насозед ки ба воситаи ҳамун телефони нишон додам шумо занг занед. шумо метавонед аз тоҷикистон ҳатто занг занед. нафароне савол додед депор доред ё ки хориҷ шудаед, проблема доред, аз ҳамун тоҷикистон ба ҳамун телефон занг зада пурсед ва шумо мефаҳмонанд, ҳатман мефаҳмонанд. дар официальный сайт медароед, метавонед ба интернет, электронный почта қатъи мактуб равон мекунед ба номи сардорош, ба шумо ҳатман ҷавоб медиҳанд. ғайри ин нафароне ки аз Московский област савол доданд ки мо ба куҷо муроҷиат кунем. мана шумо дар Яндекс медароед, Московский област, вилояти Москва, менависед ки управление по вопросам миграции ГУ МВД Россия по Московской области дидед. вақте ки дар ҳамин саҳифа ки дар омадед, ҳатман мана бинед ҳамин структура мана структура ки мана дидед, мана ҳамаш навишта шудааст дар бораи ҳамин. масалан гирем мана отдел по вопросам депортации, масалан иностранный граждан ВРФ дидед. чӣ саволе ки дошта бошед да ҳамун зер мекунед, ҳамунам мехонед ва метавонед ки ҳатто занг занед ба рақамҳои телефон. мана пурра дар бораи саволҳое ки ба шумо лозиманд, шумо пурсидед, дар бораи ҳамон саволҳои шумоанд. шумо метавонед ки дар бораи переселен мана дидед, мана дар бораи переселен мана
дар бораи гурезаҳое ки мисол дар русия ҳастанд, дар бораи переселент ки ҳамиҷа ҳозир ҳуҷҷат супордаанд, баъзеҳо худашон дар тоҷикистонанд. ҳамаи ҳамина шумо метавонед мана отдел по вопросам трудовой миграции дидед, мана дар бораи ҳам муҳоҷироне ки кор ва меҳнат мекунанд дар ҳаминҷа. Мана марҳамат дидед адрес отдел по вопросам трудовой миграции, мана адрес Красногорский район, мана Путилково 69, мана дидед куҷое ки ҳамун ҳуҷҷат мере патин тоғрӣ мекунед ҳамонҷа. мана телефона дидед справочный, ин телефони ҳамон Московский област, вилояти Москва гуфтем. мана телефон хати занг мезанед, вай сардорҳо иваз шудан нашудан ба шумо дахл надорад. фақат шумо муҳим телефон кунед ва саволи худро метавонед дода, чи аз Тоҷикистон, чи аз Русия, дар бораи патент, дар бораи регистратсия, дар бораи РВП, вид на жительство, квота, тамоми саволи худро шумо дода метавонед ва метавонед аз ин органҳои дахлдор, яъне шумо ҳақиқатро фаҳмед. вақте ки шумо ҳақиқатро мефаҳмед аз кормандоне ки дар ҳақиқат ба ҳамин корҳои шумо сару кор доранд, онҳо шуморо фиреб намекунанд, онҳо ба шумо ҳақиқатро мефаҳмонанд ва кадом қонуну тағйирот илова мешавад, аввал ино мефаҳманд. барои ҳавай ҳатман муроҷиат кунед ба ҳамин мақомотҳо, ба ҳамин суроғаҳо, ба ҳамин телефонҳо. саволҳои худро медиҳед, ҷавоби аниқ мегиред. нафарони забони русиро медонед, сари вақт аст, марҳамат, занг занед ба ҳамон рақамҳо, пурсед, предварительный запуск кунед, рави ҳуҷҷатҳои худтона супоред ва имтиҳон супоред, марҳамат, шаҳрванди Русия мешавед бе ягон мушкиле. нафароне ки агар кор карда истодаед, РВП мехоҳед гирифтан, масалан патент доред, ҳуҷҷатҳои худро ҷамъ кунед, барои маслиҳат равед, мана барои РВП предварительный запуск кунед, равед барои маслиҳат, ҳуҷҷатҳои шуморо мебинанд ва ягон бо хулоса меоянд ки кай месупоред, кадом рӯз ба шумо мефаҳмонанд. ба ҳамаи саволҳои шумо ҳамин саҳифаҳо ҷавоб медиҳанд, ба ҳамаи ҳамин саволҳое ки муҳоҷирон айни ҳол сарсону саргардонанд. саломат бошед, бо мо бошед, ба канали мо обуна шавед, видеоҳои моро то охир тамошо кунед, лайк гузоред ва то ки дигарон бинанду истифода баранд. дар амони худованд бошед.